شكرا لك ربي، حمدا لك ربي، أحييت روحي وأنرت قلبي. شكرا لك ربي، حمدا لك ربي، أحييت روحي وأنرت قلبي. وهبتني لسانا ذاكرا وقلبا شاكرا يا خالقي. ассалому алайкум дӯстони азизи ма, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хуш омаден ҳама каса ба канали ма. дӯстони азиз, ин як рӯзи боз нав барои мо худованд насиб гардон, шукрона мекунем. хостам барои фарзандо як питса тайёр кунам. нон када будам, хеле буд хамирам накада будем, чакдондам напухтем. ба хостам ки дар духовка нон кунам. аз лави ҳамин нон гирифта якта питса кардам. беҳад хамириш ба маза, об, орд, намак, равған дора. ҳамин равған худаш мулоим мекуна. дрош, беҳад питсаам хушрӯ омада тайёр кардам. як тарафшам сосиска мекунам барои кӯдако, як тарафшам намекунам, барои худам намекунам. хел кӯдако нағз бибинан хая мехӯранд, ман худам ки намехӯрам. ина тарафи ини худман накардам. ба помидор, ду помидорро реза кардам. дута помидори хеле размери миёна буд. болошанам хел майонез кардам. дарунаш да томати сирх бисёртар кардагим. ҳамин томат тайёр кардагим да болгари сирха. также да томат кардам, кетчуп кардам. баъд болош да майонез кардам. хай помидор, сосиска хоҳин мирға мешава. баъд вақте ки духовка да мондам пухтак, питсамон тайёр шуд. болош дар мехе сирам мепошум, боз дар духовка мемонам. 1-2 дақиқа меиста, сириш об меша, тамом, аллакай питсаи мо тайёр шуд. беҳад питсаи хушрӯ, мулоим, бамазза омадаге. ина духтаро бинед, тайёр кардам. рецептиш осона. ай хамири нон кардам. нонумда шир духтагӣ нестам. об, намак, орд, равған. духтарҳоз як давру замоне ҳаст ки кӯшиш накунӣ, пешравӣ накунӣ. ай худи ҳар як одам вобастагиай. ба қуллаҳои баланд намерасӣ. даромаде ки иловагӣ мо мехоҳем занҳо дошта бошем. анами хел ширкатҳо ба мо шанс додагиай. беҳтарин ширкате ки ҳозир ман тавсия медиҳам, ширкати мада ҳамин ширкат беҳад маҳқулай духтаро, ширкати Essence. Essence и парфюмериҳош номери якай. ҳамаи чӣ дора, гел диля душа дора, шампун дора, крем диля тела дора. лекин ҳамин духёш қати машҳур шудагиай дар тамоми ҷаҳон. дар Европа якумин ҳамин истеҳсоли ҳамин ширкат дар Европа буромадагиай. шумо ҳам мехоҳем ки дар ягон ширкат кор кардан, барои шумо тавсия медиҳем. ширкати Essence да хариду фурӯши бисёр надора духтаро, беҳад кориш осонай. шумо вақте ки духӣ мехарен, парфюмерни вадай, беҳад нағзай туалетни вада нестай духтаро. маоши баланд дора, ба қуллаҳои баланд, ба ҳар як зинае ки мебароен ҳам маош баланд мешавад, ҳам тӯҳфа мошин дора. дар чанд зинаш мошин мондагиай духтаро, маошаш баландай. ман ҳамаша дидам, тамошо кардам, дар бораш маълумотоша дидам. беҳад кори осон ва кори нағз барои занҳо ки дар хона нишаста кор мекунанд. вақте ки духӣ мехарен духтаро, боз шумода 60 дона пробник тӯҳфа карда мешавад. ҳар як одаме мебиёрен ки барои структуратона калон кардан, шумода компания 700 рубли боз тӯҳфа метиҳад, дар шотон мегзарона. беҳади хали шанси зур додагӣ буда ин ширкат. шуморо даъват мекунам духтаро, биёен ҳамроҳи ҳамин хоҳарак кор кунед. шуморо ман ба қуллаҳои баланд бирасен. кӯшиш ки кунед соҳиби ягон чӣ мешавен. агар ки одам бушина, ҳеҷ ки вайда пул оварда наметиҳад. барои ҳамин ин маоши ҳармоҳа дора, ҳам тӯҳфа дора, ҳам хел бонусо, мошин, чанд та зинаш да мошин мондагиай духтаро. зинаҳои кория маҳкам мекунен духтаро. шуморо ба Турсия рой мекунанд. ҳафрӯза аз тарафи ҳамин ширкат ба Турсия тамошо рой мекунанд. баъди ширкат або духтаро хариди маҷбурӣ надора. кай ки хостен харид мекунед. регистратсия омӯзиш ҳамаш бесплатняй духтаро. ҳамин хоҳара ки мада нависен, номерош мондагиай дар рӯи экран да комментария закрепит кардагиай. шуморам ҳозир регистратсия кунен, кора пеш барен. як намуд пирашки песочни ҳозир тайёр мекунам ба мисли самбусаи духтаро. ба ҳамин рецепт ман самбусаи туркӣ мекунам. ҳамин рецепти самбусаи туркияи духтаро. ман фақат ба шаклша дигар мекунам, пирашки борӣ мекунам. лекин дар асл самбусаи туркия рецептшай, барое ки беҳад
тесташ хушрӯ мебӯя, песочни мебӯя. Ба мо лозимай 1.5 стакан орд, 400 грамм маргарин. Маргарини 70% боша бо хубай, барое ки беҳад мулоимӣ ҳамин хамирмона хушрӯ мекуна. 2 дона тухм, 350 грамм сметана. Сметана фарқ надорад, ма 15% истифода бурдам. хоҳем 20% мешава. Каме намак бо таби дилай духтаро, 1 қошуқча намак ма ҳамроҳ кардам, кам тарак сода, ним қошуқча сода. Ина тайёр шуд золамон. Хамира гирифтем. Барои начинкаш лозимай пиёза майда реза мекунем бо шакли чоркунҷа. Баъд картошка гирифтам. 1 картошкаи миёна хел 4 кунҷаи майда реза мекунем духтаро, бинед. Ана михел духтаро, баъд ҳамроҳ мекунем фарш. гӯшти гова ма аз блендер гузарондагӣ тайёр мондагиам. гӯшти гов қатъи тайёр кардам. хоҳед ба мирғам мешавад духтаро. ма ба гӯшти гов тайёр кардам. на пешакӣ гузаронда будам. намак мекунем бо таби дил, чанд қайки шумода маъқул боша. намакаш бисёр ё кам. мурч мекунем, зира мекунем, баъд ҳамин паприкаи сирх. ина якҷоя кардам, фарша мемонам. ба золача тақсим мекунем. золаи гирифтагимона ҳамаша як размер бояд боша. тақсим мекунем, мемонем, меиста. хоҳен дар холодильник монен, нахоҳен мешава баъди 10 дақиқа тайёр кунен. ҳами пирашки туркӣ гӯем, самбусаи туркӣ гӯем, аслан самбусаи туркияи духтаро. баъд ба мисли ки пирашки ки печондам, пирашкиш гуфтестам духтаро, вай мекунам, дар холодильник мемонам. 1 соат пас гирифта тайёр мекунам. ина дар холодильник истод. ина тайёр кардесем. кам тарак орд мепошам, тунук мекунам. 2 намуд мепечонам. ҳар ди намудоша бо диққат тамошо кунен. осонай. ҳами дуюмгиш камтар печонданаш пеш пирашки плитёнка мегуфтанд. камтар дар назари дигаро қин метавад, лекин осона. 1-2 бор кунен, дастон рост мешава. хеле ягон ҷои хеле мушкилӣ надора. ина иш бо шакли осона ками печондагим, бинен. ина намуд печондам. ана иша хел ҳозир бо нишон метим тарзи печонданша. ҳамиёра ҳамаша дар ҳами намуд хамир қатӣ дар пайкар мефурӯшанд. самбуса меган, самбусаи туркӣ. як хамир чанд намуд самбуса кардагиянд. гирча кардагиянд, плитёнка печондагиянд. ана ин намудча кардагиянд. беҳад болаззат мешава. ҳамин хамираш ҳамин хеле резона ки хушрӯ даҳанда об мешава. мулоим. баъзеҳо ҳамин хамири слоёне ки мекунем самбусҳои варақии худмона қинхир меган. аи осонай, мулоимтарай. барои болош 1 дона зарди тухм бо ҳамроҳи каме шир. 1 қошуқ шири дигар якҷоя кардам. болошда ҳамин хел мешакем. баъд кунҷити сиёҳ ва сафедро якҷоя пошидам барои ороишаш хушрӯтар тоба. 1 намуд кунҷитам мешава ё бо 2 намудаш хушрӯтар меша ороишаш. ин ҳамин тарз духтаро. духовкара дар ҳарорати 200 монент пазен. ҳамин 200 монент хушрӯ тагу боло хушрӯ мепаза. баъзеҳо духовкаҳошон хушрӯ кор намекунад, поён спиралаш ҳамин ҳисоб оби самбусара мебурорад духтаро. духовка ки нағз кор кунад тагу боло об намебурорад, такша хушрӯ қоқ мекуна, болошам хушрӯ мепазад. ҳамин духовкае ки ман истифода мебарам беҳад хубай. ҳамин тагу тор хушрӯ мепаза. ина духтаро бинед тайёр шуд. суп сирхаки хушрӯ омадаге. шуморам тайёр кунен. осонакай зола гирифта равған карданам истем. тезда тайёр мекунен. кӯда ҳамин хел маъқул меша ки хоҳен дар нӯшда помидор, сир, салатни лист кунен. вариантча мешавад духтаро. дӯстони азиз, шаҳри нав бо омадем бо бома хабаргирӣ. майра бинен зимистон чӣ хеле дарахто ягон барг нест, ҳама барго рехтагие. ҳавоам қа хушрӯ гарм. ирӯзя 10 градус зиёдай гармиш. намеги зимистонем, ранги баҳор кадай. ҳаво беҳад хушрӯ. ирӯз иҷо омадем
штаги будем гуфтум бея бурум ҳавои тоза қа ҳавои ҳавлӣ мефураман. духтаро раҳмати калон барои дастгирӣ, барои комментҳои хуб. чанқа коммент бисёр боша бо ҳам камо мотиватсия мегирем пешравӣ канали мо да ҳам комментария дар корай ҳам лайк дар корай. духтаро кадоми лайка намемона, лайкотуна бимонед. корои мо бо ҳамаи лайк просмотромон нақстар мешавад. комментария бинависен, фикротона интизором. шаҳри нав да мепурсем бисёриҳо духтаро ки зиндагӣ мекуна хабаргирӣ меравен. бобом зиндагӣ мекуна, бобои учагӣ хабаргирӣ рафтем, мои ҳаҷ омадагӣ. мо бисёри ҳаҷ рафта будем, ҳамаи хотир қати бобома хабаргирӣ рафтем ҳама каса. ина дӯстони азизи ма харгушакора диден? яташ сери буда, яташ сафед калон калонае. намедонам. من این دختره ایش دختر بوده سری ایش بچه انا دیدی خرگوشکا تیک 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 نیرم ایچم الاف میخوره بانه میخورم میخوره همه چیون کی نغلطونم دستانه زبونش اینم قاعده بابا تمت خانچه داشت خانچه گرفته پوری خسته خونش جزیر کده یا گرفتنیه چرکینک بوده یگانی خرگوشک سفیدکی بالوچه گوشه بودیم اینا دوستان عزیز دیدین اینم دهات با همه چیزا زیب داره با یگان حیوان ها بعد بوده هوای تازه علاوی خوراکای علاوی با ایستده همه سبزه برامده که هوا هم خیلی گرم و خنک کدیسته است نوینه سبزه بهاری اینجا آش علاوی دم پرفتگی ولی آش علاوی شو با نشان میتیم دم پرفتگی است تیار میشود. شكرا لك ربي حمدا لك ربي أحييت روحي وأنرت قلبي شكرا لك ربي حمدا لك ربي أحييت روحي وأنرت قلبي وهبتني لسانا ذاكرا